Салом ба ҳамаи тамошобинон. Имрӯз берун ҳаво бениҳоят хушрӯ, лекин шамол, ҳолиам ҳаво хел салқин ҳаст. Имрӯз ман ҳамаи кору кардам. Шаб мо то соати 1-2 шаба ҳамаи борое ки мондан ҳамаша ҷамъ кардем. Коробкаҳода ҳамаша скотч карда тайёр карда мондем. Ва насиб имрӯз баъди хӯроки нисфирӯзӣ, яъне баъди обед вай мерем. Бурда метсем ҳамаи ҳамин коробкаҳоя. Шавҳарам аллакай телефон карда пурсидан, ҳамаша маслиҳат кардан ва имрӯз гуфтанд ки баъди обед оварда супорен ҳамаи боротуна, барои он ки мумкин ки баъди 10 моҳ аллакай раванд ҳамон одамовием. Ва имрӯз мо мерем баъд насиб иншоалло хайрият. Як корамо баъд ҳал мешад, гӯем як кори душвор ҳал мешад. Хайрият ки ҳамин Балашихада ҳастанд ва ё ай ҳаминҷа мегиранд бороя наздикак. Худи Москва бурдан дар кор не, барои он ки борои мо хела бисёр аст, қариб 200 кило мебошад ҳамаш. Коробкаҳо вазнин ва як худи шавҳари ман ҳамаша бардоштану мондану ҳамаша гирифта ба худи Москва бурдан беҳад душвор, бо ҳам барои он ки шавҳари ман дар 2 ҳафта як бор рӯзи истироҳат доранд, тамом дига баъд дигар рӯзо рафта намешад Москва. Барои ҳамин бо Балашихада ҳастанд, бо хубтар гуфтем. Мана имрӯз рӯзи корӣ ҳастанд, лекин мебиён обед мекунанд, баъд вай борое бурда меспоранд тез. Мо аллакай ҳама борое ҳамаша баркашидем, навистем. Боз гуфтанд ки дар ҳамон ҷо худамо бармекашем. Мо хай баркашидем барои худамо. Гуфтем бинем кани чанд кило мешавад ҳамаш, то ки бисёри бад нашавад. Барои ҳамин инҷода бошад, мана борое ҷока дестем мо. Аниқтара шавҳарам мошинда. Ана ҳамин хел коробкаҳо. Ҳозир ай ҳама коробкаҳои калон оз мебурад. Инош майдатарош. ҳамаш ҷо шавада кун. Насиб ҷо мешта истан ҳамаш. Ай ҳама сабука кашам. Вай Нилуфар мана қафо дашта, мана коробкаҳо ҳамаш ҷо шудан, мана Нилуфарам ҷо шуд. Не, запис накардам ман. Да, мана коробкаҳо ҷо шуда ҳамаш мошинда. Насиб акнун ҳозир мерем оста-оста. Хай қараҳи дур нест гуфтенум. Мана моям омадем, расидем. Наздикак буде 5 дақиқа раҳ тамом. Боз яка ҳамон ҷошо ёфтанд дар кор. ҷои складо. Мана моям ёфтем, омадем. Камазошон да бора фурка дестан чи хел ин калон. Да. Мана ин дар ин склада коробкаҳо мондагӣ. Коробкаҳои одамо, линчаҳо. Аҷоиб буд. Мана аллакай вай кадестан. Мана ин камази калон, холодильник. Тамом мана ҳама хел 9 та ҷо гуфтак. Тамом худашон омада баъд баркашида тамом дига ҳеҷ не. Афсус ки мана даруна нашуд видео карда, камаз истодагӣ дар омада намештад. Мехостам сиёмка кунам дарун чӣ хел склад калон, чӣ хел бороя ҳамаша ҷобаҷо кардагӣ ҳастанд. Ана ҳамин хел тамом. Акун мо хона мерем, худашон чӣ хеле гуфтам бармекашидиян, ҳамаша вай мекардиян. ҳозир омадеста буда. Афсус ки шавҳари мо ҳозир кор меранд, барои ҳамин наметунанд вохӯрда. Камтар барвақттар меомаданд, бо мумкин ки ҳамҷода пеши мода бармекашиданд. Бороя супоридем. Тамом.
ман фикр кардам ки оли пеш мода истода ҳамаша бар мекашану мебинен шумо ҳамаша нархаша мегуд баъд вай чӣ мегӯяд пулаша дода баъд мерем ки не хенам да борои қабул мекардиан тамом ман инҷа мегиран вая чӣ мегӯяд пикпоинти гуфтагима аям хеле ячейкаҳо мағозаҳода ҳаст медроед мегирем ман инҷода банкоматаш баъзи вай мекунам баъзи як таймин кушода мешавад рақами телефона менависем хел не рақами заказ аввал буда ман аз дача метавонем телефонтонда ёки ягон вайда гузаронем нилуфар берунда пулои кашда гирифтеса мана кушода шуд ячейка омадем акнун ним соата кор будаю лекин воймаш калон берунам хел шамол ки лекин хайрат ки асади бад хунук нест мо нилуфар каси мағоза рафтистем мағозаи хӯрока бисёр неками маҳсулот мехарем тамом якдам буд мехоҳам торт кардан ҳамин охирон торт аст ки мекунам барое ки бисёриҳо мегӯянд ки торти шумо ҳамаш як хел кремотон ҳамаш як хел мумкин ки одамое ки намедонанд ки масалан ман тафтонома фурӯхтагӣ ҳастам барои ҳамин хотир ман он тортҳое ки бо хамири бисквит тайёр мешавад ман ҳаваёя тайёр мекунам барои он ки мультиваркада бисквит мешавад барои ҳамин хотир буро ба наздики зодрӯзи шавҳарам мешавад барои ҳамин хотир мехоҳам якта торт тайёр кунам ба тамом ҳамин кати баъд аллакай вақти торткунӣ ҳам намешавад ва крем бошад афсӯс ки як бор не балки чанд бор гуфтам мана креми з гӯшони молоко кати сливочное масло ҳаст афсӯс ки намехӯрад ҳеҷ ка хонаи мода танҳо ҳамин крема ҳама нағз мебинад ҳамин крем кати мехоҳанд ки торт бошад барои ҳамин хотир нилуфар барои ҳамин хотир боз насиб иншоалло тоҷикистон равем тафтон ҳаст ман чанд намуд шириниҳову дигар чизо тайёр мекунем нилуфар усу мошин давай дасташамонда те рафтем ака имрӯз ҳамихел ҳаво гирифтагӣ мо ҳози мағоза мерем мо баъд дадаш моя омада мегиранд ай вай ай мағоза мо мағозаи фикс прайс омадем ман инҷода мана хел вайо бромадай шприц яке асад майдачаи бад на нархаш ва боз мана хел лапатаҳои навз бромадай барои торт ва ман инҷода барои яхдон нагала дождикаям имрӯз борон мо ҳама каса вай рафтем нилуфара сурат гирифтан дар кор барои документҳо барои ҳамин ҳозир рафтате сурат гирифта биёем тамом баъд борҳои роя кардем акнун ҳамин коро мондагӣ аст ҳаминоям буд кунем ба тамом киҷо рафтестен шумо нилуфар хурсанд ки мо мошинда мешинем гуфта мана нилуфара бо детский площадка овардем намондак ҳамҷае дид берун шамол хунук
на борон задаги ҳама ҷо тар. ها да вай качелиде якта шумо наметавонед қапен ҷунона нағалтад қап аҳа дасташ ях кард она Нилуфара суратша буровардан як бор сурат гирифт гуфт ки идеални омадак баъдам хе буровардакша